ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаш мекунем. мошинҳо нархошон сар мешаванд аз 8-9 сомонӣ ки мошинҳои Opel ва Lexus, Camry, Corolla, Vazov ва дигар намуд мошинҳо ҳастанд ки ҳамаашон бо нархи арзон ва мошинои саистани вагон ва рабочи ҳаргуна ҳастанд. бардорам видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо далакорем. мон дар видео оянда мошинои гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар шумо дар мухаллиф мошинои фурӯшӣ хона, замин, квартира ягон чӣ барои фурӯхтан дошта бошед, ин ҳамхел сурат маълумотро дар номераи WhatsApp имо роя кунед. мо дар видео оянда фурӯшта мегузорем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 147 сомонӣ. мошин навора сар мекунем то охираш тамошо кунем. Яким мошини фурӯшии имрӯза аст бадро Mercedes-Benz C-класса ки сечка объёмни светои сини соли барои шуш 1997 сола ки бензини холия 34 объём мотораш 2 литр коробкаш механика саистани мошин мегад на ходу тоза 4 та балон мегад пачка зимни документош ҳаста без конечни ходовой кадаги диска электропакет ҳамаш кор мекунад. мошин бадро бе камбудӣ бе ягон расход. ин мошин қарор дорад дар Москва дар Россия. як бародари тоҷики химонае срочно мега пул дар кор шуда мошина фурӯш дамондиан. мошина мега мегири ҳай мекини ягон камбудӣ надорад. нархи мошин 350 000 рубл аст. бо арзон савдо мешавад. дута рақам дорад. ҳар рақамошон кор мекунанд. рақамҳои якминашон дар WhatsApp пайвастона карда метавонед мехарен ё ки нависед мошина аз пеш рафтаи хубаш бинен. ҳама ҷош кор мекунад. ҳамаш камбудӣ надорад мегӯяд. мошин тоза нархш 350 000 рубл арзонтара мешавад. марамат тамос гиред дигар маълумотошро гирен. шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои ҳамхали фурӯхтан дошта бошем бародарон сурат маълумот ҳамаша дар номераи WhatsApp имо нависта рой кунен. мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Toyota Corolla аст ки Toyota Corolla мегад нав овардем мегад нав фурӯвардем соли барои 6 2006 сола ки бензини холӣ аст. объём мотораш 1.5 литр коробкаш автомата мошин мегад тоза. Toyota Corolla японка мегад нав ай вагон фурӯварда мегад соҳибшон 4 та балон мегад пачка электропакет кондитсионер ҳама ҷош мегад кор мекунад бе ягон камбудӣ. намхали радной краска мошин мегад бе ниҳоят тоза нав ай вагон мегад фурӯварда соҳибшон уже растамошкам кадагиан. нархи мошина мега 80 та гуфтесем бо арзон мешавад. омада аз пеш бинен ки одамое ки намехара мега ради интерес мега занг назананд. савдош мега танҳо дар назди капоти мошин мега муомила карда метиҳем. ин мошин дар шаҳри душанбе пойтахт. кадоми шумо бардро мехаред рақамҳои мегафоншо насигастаем марҳамат тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон бояд тега аст Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои 6 1995 сола ки 34 мегад бензини холия мотораш 2 литр коробка механика саистани мошин мегад бе ниҳоят тоза то моҳи сентябри оянда мегад танировка дорад. ҳуҷҷатошам ҳаста. мошин мегад 100% ягон расход надорад. не ки нашод номераи мошинш ягон чӣ нагуфтам ба фикри ин номероша қатиш наметиҳанд. ҳамин хел мумкин ҳаста. сечкаи простой не ки стили объёмни кадаган мошин мегад на ходу аста бе ягон камбудӣ ҳама ҷош кор мекунад. нархи мошин мегад 55 та аст бародарон бо муомила мешавад. хай маълумотои пурраша асоибашо аниқ карда мегирем. мумкин номерошам қатишон тиям бо хай пурсида гирен. ин мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ 55 000 сомонӣ марҳамат занг занед. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Toyota Corolla D аст ки соли барои 6 2008 сола ки бензини газаш ардиш кор мекунад. мотораш простой 6 литр коробкаш автомата мошин мегад дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин ҳамхел свети сафед аст. 4 диска дорад электропакет кондитсионер ҳолати хуб дорад мега хай маълумотои пурра аниқтараша аз соҳиби худашон мегирен. нархи мошин бародарон 65 000 сомонӣ аст ки бозам арзон карда мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе ба назид. Toyota Corolla D не ки нагуфтиянд ки дубайская японка ё ки мисол америка гиҷои аст барои иша нагуфтиянд. номеро телефоншо ва видео аст. аз ами рақамҳо дигар маълумотша гирен. лайкҳои бепула гузорен ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизи дорен падилсаш кунед.
мошини фурӯшии навбатӣ аз Барадрон Даево Матиз аст, ки Светои Сафед соли барои 6 1999 солае ки бензинкас ҳардаш кор мекард. Моторош як простой аст, яъне ки экономия. Моторош мега яги простой, коробкаш механика, сайстани мошин мега нахаду. Ами як дона сурат дошта, ами сурата пешинод кардиам. 4 диска, 4 балонаи нав дорад. Мошин мега нахаду, салоншам тоза, ҳамаҷош кор мекунад. Рости га Барадрон камбудиша нагуфтанд. Барои ҳамин кадом мошинеро ки мехаред, ҳамин камбудиша мисол як бор дига бо пурсида гирен. ин мошина Барадрон нархаш 16000 сомонӣ гуфтесиям, бо арзон ам мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Конибодом. номери телефоншон вавилон аст. агар одамоне ки аз ҳамин территория бошанд, марамат дига маълумотша пурсида гирен. чӣ мошине ки мехаред дар комментаре нависед ки кадом марка ба шумо дар кора. мо агар ёфтем ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Барадрон ВАЗ 21015 аст, ки мошинаи советский молодёжни соли барои 6 2001 солае ки судифираш мегад бензини холӣ аст. моторош 1.5 литра, коробкаш механика, сайстани мошин мегад нахаду. 4 моҳи дига танировка дорад, 1 соли дига ҳуҷҷат дорад. салоншам тоза, магнитофон, чихол ҳамаш навай. камбудии мошина нагуфтам бадун азиз. 4 моҳ танировка, 1 соли дига ҳуҷҷат. хоб ин мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат фурӯхта мешавад бо нархи 16000 сомонӣ. Барадрон бо муомила мешавад. мошини харои аниқ бошад мега мошина аз пеш омада бинен, савдо мекунем. рақамошон мегафон тамос гирен. шумо дам агар амхали мошинаи фурӯшӣ, мошинаи боркаш, хона, замин, квартира, ягон техника, гомол чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, сурат, маълумот, адрес ҳамаша нависта партен, моинам хе эълон рекламада мегузорем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аз Барадрон Даево Тико аст, ки Светои сурх вишинови соли барои 6 1996 ки 1996 сол бензини холӣ, объем моторош 0.9 литра, коробкаш механика, сайстани мошин мега ҳолати миёнада. мошини Барадрон кам кор дорад, фақат дар пеши капотуш камтар краскаш мекард, дига ҳама ҷои мошин 100%. 4 балонаи 60% электропакет, балоношам хайсодаста средни, фақат ҳамин болои капоти пешаш камтар кор дорад. нархи мошине ки арзона кард, ки нархи мошина мега 7000 сомонӣ гуфтесиян, бо ягон сумгашам арзон карда метиян. дар шаҳри Панҷакен қарор дорад. номерошон TCL. нархи мошин 7000 сомонӣ. кадоми шумо ки харидор бошед бо савдо мешавад, марамат тамос гирем. ҳаштум мошини фурӯшӣ аст Барадрон Даево Ласети аст, ки Светои серебристи соли барои 6 2008 солае ки судифираш бензини холия. моторош простой 1.6 литр, коробкаш механика, сайстани мошин мегад нахаду беҳтарин. 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 балон мегад пачка, аккумуляторша мегад нав часпондем, электропакет, кондитсионер ҳамаш кор мекунад. мошин мегад нахаду, камбудиша нагуфтиянд. хоб касе ки мехара мегад сумкати нархи мошин мегад 32000 сомонӣ, бо савдо ҳам бошад. вариантҳои алиши ҳам аст, метавонед ки вариантҳои худтона пешниҳод кунед. ин мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, пойтахт. номери телефоншон вавилон аст бадун азиз, кадомитон мехаред алиш мекунен, бештар маълумотшо метавонед аз рақамошон гирен. лайкҳои бепула гузорен, силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизе ки дорем подписа карден. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мошини фурӯшии навбатӣ аз Барадрон Mercedes-Benz C-класс дига сечкаи сафед соли барои 6 1997 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад. моторош 1.8 литра, коробкаш механика, сайстани мошин мегад беҳтарин. ҳуҷҷатҳои мошин қади танировкаш мегад ҳардаш мегад 10 моҳи дига дорад, мегад кондитсионерам дорад, люкам дорад, мегад 4 электропакет ҳамаш кор мекунад. мошин элеганс, родной краска, 4 электропакет, 10 моҳи дига ҳуҷҷат, 10 моҳи дига танировка ҳамаш кор мекунад. ягон камбуди надорад, мегад кондитсионери люк ҳамаш 100%. нархи мошина мега 56 та гуфтесам бадун аз объёмия, бо арзонам мешавад. ин мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 56000 сомонӣ. мошин харои конкретна боша мега арзон мекунам. 4 дискаш рамашка. номери телефоншон мегафон аст, кадомитон харидори конкретна бошед, марамат тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст Барадрон Lexus RX аст, ки соли барои 6 2004 солае ки судифираш бензини холия, моторош 3.3 литра, коробкаш автомата, мошин мега дар ҳолати средни қарор дорад. мошин мега на ҳолати зур, на ҳолати безе, ҳолати средни миёна қарор дорад. 4 диска, 4 балонаи 80%, электропакет, кондитсионер
ҳамаш кор мекунад. мошина хай камбуди шуда нафтан срочно мегӯяд сум дар кори мошина бо нархи арзон фурӯхтесиянд. нархи мошини баъдон 60000 сомонӣ аст ки бо мошини харид кам кардан бошад. аз пеши мошин мегӯяд савдо мекунем. ҳолати мошин мегӯяд хубай 100% мегӯяд просто сум дар кори шуда арзон фурӯхтесиянд. این ماشین در ناحیه عبدالرحمن جمعی 62000 سوم نمره تستشون کار میکنند. آدمانی که نمیخرن میگه التماس کنه که رد اینترنت میگه زنگ نزدن برای که آدم کارگر میگه وقتی مونا وقتشون نگیرن. ماشین خرید کن کردن آینه از کاپوت میگه اومده ببینین یگان سوم ارزان میکنیم. لایکتون نگذارین و سیلکای نوالی ما رو در واتساپ ایموتون چیزی دارین پادلیسش کنین. ماشین فروشی نوبتی است برادران واز 2807 молодежный است که سالی برایشش 2009 ساله که بنزین گاز هردش کار میکند. موتورش 1.6 لیتر коробкаш механикай. ماشینم خیلی حالت خوب داره. ماشین میگه پول оборот заводит میشود. аккумуляторش пачкай. ماشین میگه خیلی سوز میگه родной краска است балон سوز خریداری انیق باشه میگه ارزان کده میتیم. ماشین میگه نکی پول оборот заводит میشود. اینم خیلی سایسنی نخدو. нархи мошин мега 12500 сомонӣ аст. мошин харой агар наличи боша агар наличи сумкати арзонтар када метиянд. ин мошин боша дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. 12500 сомонӣ номерошон мега номерои тиселай. кадоми шумо ки мехаред марҳамат тамос гиред. агар шумо ягон мошин хари дига хел бошед мардуни азиз дар комментари нависед ки ба кадом марка ба шумо дар кор аст. мо мошинои гуфтагии шуморо جدا کده بهر شما آماده میکنیم. فقط شما پادلیسات کنین لایکتون نگذارین. سیلکای نواری ما رو در واتساپ ایمو چیزی که دارین پادلیساش کنین. رحمت برای دستگیری همتون نوار تا آخرش تماشا کنین. ماشین فروشی نوبتی است برادران باید تایید است مرسدس بنز سی کلاس که سیچکای ارزان سویتوی سربریستی. سالی برایشش 1995 سالی که بنزین گاز هردش کار میکرد. موتورش 1.8 لیتر коробкаш механикай. сайстари мошин мегӯяд нахадвай. мошин мегӯяд элеганс 4 та электропакет дорад. газ бензин кор мекунад. кондитсионерам дорад мега кор мекунад ва дискаҳош 4 та балонаи 80%. инам хел сайстари инам хели свети серебристай. мошин мегӯяд нахадвай. ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад. кондитсионер электропакет ҳамаш 100%. срочно мега сум дар кора мефурӯшем бо нархи 30000 сомонӣ бародарон бо ягон сум арзон мешавад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон. 30000 сомонӣ бо савдо ҳамаша 95 сол. номерои телефоншон тисел аст бадуни азиз. кадоми шумо харидори конкрет набошен бо ягон сум муомила мекунад срочно мегӯяд. марҳамат дигар маълумоти пурраша аз рақамошон гирем. агар шумо тамомхали мошинои фурӯшии хона замин квартира барои фурӯхтан бошад ройкна рекламада мегузорем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.